بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Мусанниф раҳматуллоҳи алайҳ мегӯянд, ки باب في مفسدات الصوم, боб дар бораи муфсидоти рӯза, яъне он амалҳое, ки рӯзаро вайрон мекунанд, рӯза ботил мешавад, рӯза бекора мешавад. للصيام مفسدات يجب على المسلم أن يعرفها. Рӯза муфсидоте дорад, яъне амалҳое аст, ки рӯзаро бекор мекунад, рӯзаро ботил мекунад, рӯзаро фосид мекунад, рӯзаро вайрон мекунад. Воҷиб аст барои мусалмон, ки онҳоро донад, яъне ҳатмӣ ҳаст донистанаш. ليتجنبها, то ин ки аз вай дур истад, эҳтиёт кунад, ويحذر منها, ҳадар кунад аз он амалҳо. لأنها تفطر الصائم, чунки о ин амалҳо шахси рӯзадорро рӯзахӯр мегардонад. وتفسد عليه صيامه, рӯзаи ӯро фасод мекунад. وهذه المفطرات منها, ва ин чизҳое, ки рӯзаро мешиканад, инҳо ҳаст. Якуминаш الجماع, ҷимоъ. فمتى جامع الصائم بطل صيامه. Ҳар вақто ки рӯзадор ки ҷимоъ кард, рӯзааш ботил мешавад. ولزم قضاء ذلك اليوم الذي جامع فيه, ва бар зиммааш воҷиб мешавад, ки ҳамин рӯзе, ки ҷимоъ кард, қазо дошта медиҳад. ويجب عليه مع قضائه الكفارة, ва ҳамроҳии қазо, яъне як рӯз қазо медорад, бо каффора воҷиб мешавад. Каффора чи аст? وهي عتق رقبة, як ғулом озод кардан. فإن لم يجد الرقبة أو لم يجد قيمتها, ғулом наёфт ё пули ғулом озод карданро наёфт, ё агар ғулом умуман набошад, монанди замонаи мо, فعليه أن يصوم شهرين متتابعين. Дар ин сурат 2 моҳ пайдарҳам рӯза медорад. Аввал ғулом мекобад, ғулом ки наёфт, баъд 2 моҳ пайдарҳам рӯза медорад. فإن لم يستطع صيام شهرين متتابعين, агар 2 моҳ пайдарҳам рӯза дошта натавонад, بأن لم يقدر على ذلك لعذر شرعي, ба ин тариқа, ки ягон узри шаръӣ дорад, наметавонад, бемор аст масалан, табибон манъ карданд, ки барои ин рӯза гирифтан воқеан зарари ҷиддӣ дорад, ин одам аз ҷумлаи шахсиятҳое мешавад, ки 2 моҳ пайдарҳам рӯза дошта наметавонад. فعليه أن يطعم 60 مسكينا. Дар ин сурат ӯ бар зиммааш воҷиб аст, ки 60 мискинро таом диҳад, яъне таоми 60 мискинро хоҳ ба 60 мискин диҳад, хоҳ ба як мискин таоми 60 мискинро диҳад, ё хоҳ ба 30 мискин таоми 60 мискинро диҳад, хоҳ ба 10 мискин. Хулоса, таоми 60 мискин бар зиммааш воҷиб мешавад. لكل مسكين نصف صاع من الطعام المأكول في البلد. Ба ҳар як мискин нисфи со аз таоми аҳли шаҳр. Масалан, таоми аввалин дараҷаи шаҳр агар биринҷ бошад, нисфи со, яъне атрофи 1,5 килограмм биринҷ медиҳад барои ҳар як мискин. Барои 60 мискин, яъне ки нисф соӣ 30 со медиҳад, 30 со. Мо соро дар дарсҳои гузашта баён кардем, ки як ченак аст, ки дар замони ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам истифода мекарданд ва то ҳол дар Макка ва Мадина, дар бисёри кишварҳои мусулмонҳо соъу муд вуҷуд дорад, ки бо он ченак ченакҳои худро истифода мебаранд. Нисфи со, чӣ хеле ки гуфтем, атрофи 1,5 килограмм аст. Ино гуфта намешавад, як адади муайян гуфта намешавад, барои он ки вай ченак аст. Гоҳо баъзе донаҳо мешавад, ки вазнин аст, баъзе донаҳо сабук аст. Бинобар ин як адади муайянро, як рақами муайянро гуфта намешавад. Атрофи 1,5 килограмм нисф со. Дуюмин шиканандаҳои рӯза инзоли манӣ, яъне нозил шудани оби манӣ بسبب تقبيل أو لمس أو استمناء أو تكرار نظر, ба сабаби бӯса ё ба сабаби қаппидан, яъне расонидани даст, ё ба сабаби талаби манӣ кардан, яъне манӣ худашро сабаб шавад, ки барояд, ё ин ки такрори назар ба як сурат ё барои зан ё барои як чизи дигар назар кунад, то ин ки сабаб шавад, ки манӣ барояд, дар ин ҳолатҳо рӯзаш фосид мешавад. فإذا حصل شيء من ذلك, яъне оби манӣ ки аз инсон баромад, فسد صومه, рӯзаш ботил мешавад. Яъне бидуни ҷимоъ ҳам, модоме ки Оби нутфа ки аз баданаш берун баромад, рӯзаш ботил мешавад. وعليه القضاء فقط دون كفارة. Ва бар зиммаи ӯ қазо воҷиб мешавад. Касе ки аз ӯ оби манӣ дар рӯзаи Рамазон аз субҳ то ғуруби офтоб агар баромад, бар зиммааш қазо воҷиб мешавад. والنائم إذا احتلم فأنزل فلا شيء عليه. Аммо шахсе ки хоб аст ва эҳтилом шуд, дар хобаш аз ӯ оби манӣ баромад, дар ин сурат бар зиммааш чизе воҷиб намешавад. وصيامه صحيح. Рӯзааш саҳеҳ аст. لأن ذلك وقع بدون اختياره. Барои он ки ин беихтиёр аз ӯ содир шуд, ин аз дасти банда намебиёд. Ӯ хоб буд, дар хобаш шайтон дар сурати зане омад ё ягон чизе омад, хулоса, аз ӯ манӣ бо ваҷҳи дифқу шиддату шаҳват баромад. لكن يجب عليه الاغتسال من الجنابة. Лекин ғусл кардан аз ҷанобат бар зиммаш воҷиб мешавад, яъне ғусл мекунад, лекин рӯзаш намешиканад, бар зиммаш каффора ё қазо ҳам воҷиб намешавад, барои он ки эҳтилом аз дасти банда нест, банда худаш сабаб нашуд. Агар худаш сабаб шавад, дар ин ҳолат яъне ҳам гунаҳкор мешавад, ҳам рӯзаш фосид мешавад ва ҳамон рӯз боз аз хӯрдану нӯшидан худдорӣ мекунад ва баъди сипарӣ шудани Рамазон қазоӣ медорад. Сеюмин шиканандаҳои рӯза: الأكل أو الشرب متعمدا. Қасдан хӯрдан ё нӯшидан. لقوله تعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Бинобар қавли Аллоҳ таоло дар сураи Бақара мегӯяд ки Аллоҳ таоло: бихӯред ва бинӯшед, то модоме ки субҳи содиқ аз шаб барои шумо маълум шавад. Вақте ки бомдод ки шуд, субҳ ки даромад, аз хӯрдану нӯшидан худдорӣ кунед. ثم أتموا الصيام إلى الليل. Сони то шаб рӯзаи худро давом диҳед, яъне худдорӣ кунед то даромадани аввали шаб. Аввалин лаҳзае ки шаб даромад, ифтор кунед. Яъне то ҳамон замон Аллоҳ таоло аз хӯрдан ва аз нӯшидан моро манъ кард. أما من أكل وشرب ناسيا فإن ذلك لا يؤثر على صيامه. Аммо касе ки фаромӯшхотирона хӯрад ё нӯшад, ин ба рӯзааш таъсире намерасонад, рӯзааш дуруст аст. وفي الحديث: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. Дар ҳадиси шариф, чӣ хеле ки дар Саҳеҳи Бухорию Муслим собит аст, омадааст ки ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: касе агар фаромӯш карда хӯрад ё нӯшад, ҳолон ки ӯ рӯзадор аст, рӯзаашро давом диҳад. Албатта, ӯро Аллоҳ таоло таом додасту шароб додааст, ин меҳмонӣ аз ҷониби Аллоҳ таоло аст. Модоме ки фаромӯш карда хӯрдааст ё нӯшидааст, яъне ки фаромӯшона агар хӯрад ё нӯшад, рӯзааш дуруст аст, рӯзааш ботил намешавад. ومما يفطر الصائم. Аз ҷумлаи амалҳое ки рӯзадорро рӯзаашро мешиканад: إيصال الماء ونحوه إلى الجوف عن طريق الأنف. Расонидани об ба шикам аз тариқи бинӣ. وهو ما يسمى بالسعوط. Инро дар луғати арабӣ саут мегӯянд. Яъне об агар аз тариқи бинӣ ба шикам дарояд, аз тариқи даҳон на, балки аз тариқи бинӣ, масалан, ба шикам ки даромад, рӯза мешиканад. وأخذ المغذي عن طريق الوريد. Инчунин гирифтани сӯзандоруҳо аз тариқи раг, рагҳои хунгард. وحقن الدم في الصائم. Инчунин гирифтани хун ба шахси рӯзадор. Вақте ки ба бадани рӯзадор хун дода мешавад аз берун, инам рӯзаи ӯро мешиканад. كل ذلك يفسد صومه. Инҳо рӯзаи ӯро мешиканад. لأنه تغذية له. Чунки инҳо ғизо ҳаст. Инҳо хӯрдан нест, нӯшидан нест, лекин ба маънои хӯрдану нӯшидан аст, яъне фақат аз роҳи дигар. ومن ذلك أيضا حقن الصائم بالإبر المغذية. Ва инчунин аз шиканандаҳои рӯза ҳаст сӯзандору додан бо он доруҳое ки ғизодиҳанда ҳаст. Яъне ба маънои таому шароб аст, қувват медиҳад барои шахси рӯзадор. لأنها تقوم مقام الطعام, чунки ӯ ҷои таомро мегирад. وذلك يفسد الصيام, ин рӯзаро мешиканад. Яъне сӯзандоруҳое, ки барои шахси бемор ғизо ҳисоб мешавад, ба маънои таом аст, агарчи аз тариқи даҳон нест, ӯ ба маънои ғизо аст, қувват аст, таом аст, бинобар ин рӯзаро мешиканад. وأما الإبر غير المغذية وأما الإبر غير المغذية, аммо он сӯзандоруҳое, ки дар таркиби он ғизо нест, فينبغي للصائم أيضا أن يتجنبها, барои шахси рӯзадор ин аст, ки воҷиб аст, ки аз вайам дур истад, محافظة على صيامه, ҳамчун ҳимояи рӯзаш, ҳамчун ҳифозати рӯзаш. Рӯзашро барои ҳифозат беҳтар ин аст, ки рӯзона он сӯзандоруҳоро нагирад, то ин ки рӯзааш солим монад. ولقوله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Бинобар қавли Пайғамбар صلى الله عليه وسلم, ки тарк кун он чизе, ки туро ба шубҳа меандозад, ба оне, ки туро ба шубҳа намеандозад. Вақте ки инсон сӯзандору мегирад, дар дилаш ғаш, шубҳа пайдо мешавад, ки рӯзам дуруст бошад ё набошад. Бинобар ин боисе ки, сабабе ки маҷбур мекунад, ки пурсад аҳли илмро, гирифтани сӯзандору, яъне укол, иҷозат аст ё не, гуфта вақте ки мепурсед, ин худаш шубҳа ҳаст. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم мегӯяд: шубҳаро дафъ кун ба оне, ки туро ба шубҳа намеандозад. Яъне ба вақти шом, вақти саҳарӣ, пеш аз азони бомдод сӯзандору гиред ва вақти шом сӯзандору гиред. Ғолибан 12 соат мешавад, масалан, дар як шаб, дар як рӯз ду маротиба ё нисфи шаб агар се маротиба бошад, гиред. Ду рӯзаи худро муҳофизат кунед. Лекин агар воқеан бемор бошед, Аллоҳ таоло барои бемор иҷозат додааст. Яъне бемори вазнин бошед, беморе, ки бардошташ машаққат бошад, барои шумо иҷозат аст, ки рӯза хӯред ва сӯзандоруҳои худро бигиред. Хулоса, мусанниф мегӯянд, ки сӯзандору ба ду тақсим мешавад: он сӯзандоруҳое, ки ба маънои таом аст, яъне ғизо дорад дар таркибаш, оно рӯзаро ботил мекунад; он сӯзандоруҳое, ки ғизо надорад, онҳо рӯзаро ботил намекунад, лекин беҳтараш ин ки нагирад онро, ба вақти субҳу пеш аз субҳу, дар вақти саҳар ва ба вақти ифтор боқӣ гузорад. Яъне дар ин вақтҳое, ки рӯза нест, дар ҳамин вақтҳо гирад, ҳаракат карда, ҳамчун ҳифзи рӯзааш, ҳамчун эҳтиёт. Ва чаҳорумин шиканандаҳои рӯза إخراج الدم من البدن, баровардани хун аз бадан, гуфтанд, بحجامة أو فصد, хоҳ ба ҳиҷома бошад, хоҳ ба аз тариқи рагҳо додани хун бошад, гуфтанд, أو سحب دم ليتبرع به لإسعاف مريض, ё ин ки умуман хунаш гирифта ба шахси дигар, беморҳо дода мешавад. فيفطر بذلك كله, модоме ки аз баданаш хун гирифта мешавад, рӯзаш мешиканад, гуфтам. أما إخراج دم قليل كالذي يستخرج للتحليل, аммо хуне, ки барои таҳлили хун камакак гирифта мешавад, فهذا لا يؤثر على الصيام, ин ба рӯза таъсир намерасонад, ҳеҷ гапе надорад, гуфтам. وكذا خروج الدم بغير اختياره برعاف أو جرح أو خلع سن فهذا لا يؤثر على الصيام. Инчунин он хуне, ки бидуни ихтиёр аз бадан баромад, монанди хуне, ки аз бинӣ баромад ё аз ҷароҳат баромад ё ба сабаби кандани дандон баромад, инҳо ба рӯза таъсири намерасонад, ҳеҷ гапе надорад, яъне рӯзаш дуруст аст. Панҷумин шиканандаҳои рӯза ومن المفطرات التقيؤ, аз ҷумлаи шиканандаҳои рӯза қай кардан аст. وهو استخراج ما في المعدة من طعام أو شراب عن طريق الفم متعمدا فهذا يفطر به الصائم. Қай кардан шиканандаи рӯза ҳаст. Яъне қай кардан чи аст? Баровардани он чизе, ки дар меъда ҳаст, аз таому шароб ба тариқи فم, ба тариқи даҳон, қасдан. Агар ангушташро дохили даҳонаш кунад. Ё масалан, ба як чизе назар кунад қасдан, ки назар кардан ба он чиз ё бӯй кардани он чиз боиси қай кардан мешавад, рӯзаш мешиканад, барои ин ки ин одам қасдан қай карданро хост. Аммо агар қай беихтиёр биёяд, нохост аз қай омад, дар ин сурат рӯзааш дуруст аст. أما إذا غلبه القيء, аммо агар қай ӯро ғалаба кунад, яъне وخرج بدون اختيار, бидуни ихтиёр аз ӯ қай хориҷ шавад, берун барояд, فلا يؤثر على صيامه, ин ба рӯзаш таъсире намерасонад. لقوله صلى الله عليه وسلم: من ذرعه القيء فليس عليه قضاء. Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки касе ки ӯро қай ғалаба кунад, яъне беихтиёр аз ӯ қай биёяд, бар зиммаи ӯ қазо воҷиб намешавад, яъне баъди Рамазон рӯза дошта наметавонад, ҳамон рӯзаш дуруст аст. ومن استقاء عمدا فليقض, лекин касе ки қасдан агар қай кунад, ӯ қазо дошта медиҳад, гуфтанд. Ин ҳадис дар Сунани Тирмизӣ ва Ибни Моҷа омадааст. ومعنى ذرعه القيء أي خرج بدون اختياره. Мусанниф мегӯяд, ки маънои гапи Пайғамбар صلى الله عليه وسلم, ки ذرعه القيء, қай ӯро ғалаба кардааст, ба маънои ин аст, ки қай беихтиёр аз ӯ барояд. ومعنى قوله استقاء أي تعمد القيء, маънои қавлашон, ки استقاء, талаби қай кард, ба маъное ки қайро қасдан худаш баровард, сабаб шуд, ки барояд. وينبغي أن يتجنب الصائم الاكتحال ومداواة العينين بقطرة أو بغيرها وقت الصيام. Ва лозим аст ба шахси рӯзадор, ки парҳез кунад аз сурма молидан ба чашм ва даво кардани чашм бо он доруҳое, ки ба чашм чаконида мешавад, ё ба ғайри инҳо дар вақти рӯзадориш аз ин навъи доруҳо худдорӣ кунад, ҳамчун ҳифзи рӯзаи худ, محافظة على صيامه, барои ҳифзи рӯзаи худ аз ин чизҳо ҳам дур истад беҳтар аст, гуфтанд. ولا يبالغ في المضمضة والاستنشاق. Инчунин дар вақти таҳорат, дар вақти гирифтан ба даҳону бинӣ муболиға накунад дар мазмаза ва истиншоқ. Мазмаза — вақте ки ба даҳон об мегирад, ҳаракат кунонидани об дар даҳон, сахт ҳаракат накунонад, ки бо аз ҳалқаш дохил нашавад, рӯзааш мешиканад. Барои ҳамин эҳтиёткорона даҳонашро бо об чайқонад. Ва инчунин дар истиншоқ, вақте ки ба бинияш об мегирад, обро ба асли димоғаш накашад, чӣ хеле ки дар ғайри Рамазон ин кор мустаҳаб аст, чунки Пайғамбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки بالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما, дар истиншоқ муболиға кун, вақте ки ба биният об мегирӣ, сахт муболиға карда обро каш, ин фоидаҳои тиббӣ дорад ва зарарро аз ҷасади инсон дур мекунад ва инсон ҳушёр мешавад. بالغ في الاستنشاق, муболиға кун, вақте ки ба бинит об мегирӣ, сахт об гир, сахт каш ба асли димоғат. إلا أن تكون صائما, магар агар рӯзадор бошӣ, ин корро накун, гуфтам. لأنه ربما ذهب الماء إلى جوفه, эҳтимол ҳаст, ки вақте ки агар сахт об мегиред, ба тариқи бинӣ об ба шикам рафтанаш эҳтимол дорад ва эҳтимол аст, ки рӯза шиканад. Бинобар ин аз ин амал ҳангоми рӯза шахси рӯзадор бояд худдорӣ кунад. والسواك لا يؤثر على الصيام, ва мисвок кардани дандон ба рӯза таъсир намерасонад. بل هو مستحب, балки мисвок кардан, дандонҳоро тоза кардан хуб аст, савоб аст. ومرغب فيه للصائم وغيره, барои шахси рӯзадорам, ғайри рӯзадорам шариат тарғиб кунондаг аст. Дар ҳамин шарҳи Умдатулаҳком чанд ҳадисҳои оиди мисвок буд, мо шарҳ додагӣ ҳастем, метавонед ба шарҳи он баргардед. Мисвок кардан, тоза кардани дандон, хоҳ бо он дарахтҳое, ки табиӣ ҳаст, монанди арок ва зайтун ва ғайра, ё ин ки хоҳ ба ҷойнишинҳо, ки аз ин, яъне ки дандоншӯякҳои сунъӣ мешавад, аз онҳо ҳам истифода бурда шавад. Мақсуди шариат тоза нигоҳ доштани даҳон, балки ин корҳо мустаҳаб аст, яъне тоза нигоҳ доштани дандону даҳон мустаҳаб аст. Шариат ба ин тарғиб кардааст, шавқманд кардааст, ҳавасманд кардааст, аҷру савоб ваъда кардагӣ аст. في أول النهار وآخره على الصحيح. Бинобар қавли саҳеҳ, дар ибтидои рӯзам, дар охири рӯзам барош иҷозат аст, ки дандонҳояшро тоза кунад, гуфтам. ولو طار إلى حلقه غبار أو ذباب لم يؤثر على صيامه. Агар ба ҳалқаш чанг дарояд ё пашша дарояд, бинобар қавли саҳеҳ, таъсире ба рӯзааш намерасонад, гуфтанд, чунки ин қасдан нест. ويجب على الصائم اجتناب كذب وغيبة وشتم. Ва воҷиб аст ба рӯзадор инки аз дурӯғ, аз ғайбат, аз ҳақорат худдорӣ кунад, чунки ин чизҳо ҳаром аст дар ғайри Рамазон ҳам. وإن سابه أحد أو شتمه, агар касе ӯро ҳақорат кунад ё дашном диҳад, فليقل إني صائم, гӯяд, ки ман рӯзадор ҳастам, яъне ман рӯзадор ҳастам, ман наметавонам муқобилаи ба мисл ба шумо анҷом диҳам, яъне ман наметавонам, яъне ба ҳақоратҳои шумо ҷавоб гардонам, ман ҳамин ҳақоратҳоро наметавонам такрор кунам, ман рӯзадор ҳастам, яъне ман бояд худдорӣ кунам. فإن بعض الناس قد يسهل عليه ترك الطعام والشراب. Баъзе одамҳо барояш тарки таому шароб осон аст, ولكن لا يسهل عليه ترك ما اعتاده من الأقوال والأفعال الرديئة. Лекин барош душвор аст тарки он суханҳо ва феълҳои баде, ки одат кардааст. Ҳақоратгӯ, забонаш пур аз ҳақорат аст, суханҳои оддиро ҳам бо ҳақорат мегӯяд. Ин одамҳо таома тарк мекунад, шароба тарк мекунад 18 соат, лекин суханҳои дурӯғу ҳақорату дашнома наметавонад тарк кунад. ولهذا قال بعض السلف, бинобар ин баъзе гузаштагони мо гуфтанд, ки أهون الصيام ترك الطعام والشراب, осонтарин рӯза ин тарки таому шароб аст, гуфтанд. Яъне ки душвортарин рӯза оне, ки тарки ҳақорат, тарки дурӯғ, тарки ғайбат. Ва баъзе инсонҳо агар ғайбат накунанд, наметавонад зиндагӣ кунад. فعلى المسلم أن يتقي الله ويخافه. Бар зиммаи мусалмон воҷиб аст, ки тақво кунад, парҳезгорӣ кунад, аз Аллоҳ таоло битарсад. ويستشعر عظمة ربه, бузургии Парвардигорро ҳис кунад, тасаввур кунад. واطلاعه عليه في كل حين, ва ҳамеша тасаввур кунад, ки Аллоҳ таоло аз ӯ бохабар аст дар тамоми ҳолатҳояш, дар тамоми аҳвол, وعلى كل حال, дар тамоми ҳолатҳо Аллоҳ аз ӯ бохабар аст. ويحافظ على صيامه من المفسدات والمنقصات. Аз тамоми амалҳое, ки рӯзаро фасод мекунад ё аҷри рӯзаро кам мекунад, аз ин амалҳо худдорӣ кунаду рӯзаи худро муҳофизат кунад. ليكون صيامه صحيحا, то ин ки рӯзаш саҳеҳ шавад. Баъзе саҳобаҳо дар масҷид менишастанд, мегуфтанд, ки نحفظ صيامنا ولا نغتاب أحدا, мо рӯзаамонро бо ин амал ҳифз мекунем, муҳофизат мекунем ва касеро ғайбат намекунем. Дар масҷид рӯй ба қибла оварда менишастанд, бо касе сухан намекарданд, ки сухан кунем, ба ғайбат меравад, гуфтанд. Бо ин тариқ рӯзаи худро ҳифз мекунем, муҳофизат мекунем, гуфтанд. وينبغي للصائم أن يشتغل بذكر الله وتلاوة القرآن والإكثار من النوافل. Ва лозим аст барои рӯзадор ин ки бо зикри Аллоҳ таоло машғул шавад ва бо тиловати Қуръон машғул шавад ва намозҳои нофила, зикрҳои нофиларо бисёр кунад. فقد كان السلف إذا صاموا جلسوا في المساجد. Гузаштагони мо вақте ки рӯза медоштанд, дар масҷидҳо менишастанд. وقالوا نحفظ صومنا ولا نغتاب أحدا. Ва мегуфтанд, ки мо рӯзаи худро муҳофизат мекунем, касеро ғайбат намекунем. قال صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Паёмбар صلى الله عليه وسلم гуфтанд, ки чӣ хеле ки Имом Бухорӣ ривоят карданд, касе ки агар сухани дурӯғро ва амал кардан ба сухани дурӯғ, яъне ғайбат, ҳақорат, дашном, туҳмат, ин корҳоро тарк накунад, Аллоҳ таоло ба он ки ӯ таомро тарк кардасту шаробро тарк кардааст, ҳоҷат надорад. Яъне аз ин гуруснагӣ ва ташнагии ӯ чизе фоида нест барояш. Ҳатто инро рӯза наномиданд, гуфтанд, ки ин як навъи гуруснагӣ ва ташнагӣ аст. في غير حالة الصيام إلا بعد التقرب إليه بترك ما حرم الله عليه في كل حال من الكذب والظلم والعدوان على الناس في دمائهم وأموالهم وأعراضهم. Чунки ибодат ва наздик шудан ба Аллоҳ таоло пурра намешавад. Бо тарки ин чизҳои ҳалол, аслан хӯрдан, нӯшидан, ино ҳалол аст. Як инсон аз ҳалол худдорӣ кунаду аз ҳаром худдорӣ накунад, аммо ғайбат, дурӯғ гуфтан, ҳақорат кардан, зулм кардан ба мардум, ҳаққи онҳоро хӯрдан, хуни онҳоро резонидан, моли онҳоро нодуруст истифода бурдан, ҳаром хӯрдан ва ба обрӯи онҳо таҷовуз кардан, инҳо дар ғайри Рамазон ҳам ҳаром аст, дар Рамазон ҳам ҳурматаш бисёртар аст. Ҳурмат ба маънои ҳаром буданаш зиёд аст, яъне гуноҳаш калон аст. Аз ҳалол худдорӣ мекунаду аз ҳаром на, ин чӣ хеле рӯза мешавад? Баъд روي عن أبي هريرة مرفوعا: الصائم في عبادة ما لم يغتب مسلما أو يؤذه. Аз Абу Ҳурайра марфӯъ ривоят шудааст, ки ҳадис дар Муснади Фирдавс аст. Гуфтанд, ки рӯзадор дар ибодат аст, модоме ки мусулмонеро ғайбат накунад ё азият надиҳад. Рӯзадор аз дамидани субҳ то вақти ифтораш чанд соате ки ҳаст, дар ибодат ҳисоб мешавад, агарчи хоб кунадам, модоме ки ғайбат накунад ва азият надиҳад. وعن أنس: ما صام من ظل يأكل لحوم الناس. Аз ҳазрати Анас ривоят шудааст, ки дар Мусаннафи Ибни Аби Шайба аст, гуфтанд, ки рӯза надоштааст он одаме, ки гӯшти мардумро мехӯрад. Аз гӯшти гӯсфанд худдорӣ кардааст, аз гӯшти шутур худдорӣ кардааст, аз хӯрдани нону шароби ҳалол худдорӣ кардаасту гӯшти одамҳоро хӯрда истодааст. Чунки дар Қуръон Аллоҳ таоло ғайбатро ба хӯрдани гӯшти мусалмони худмурда, ба мусулмоне ки мурдааст, ба ҳамон монанд кард. Гӯшти бародархӯрӣ гуфт ғайбатро. Бинобар ин ин одам аз гӯшти ҳалол худдорӣ кардасту аз гӯшти ҳаром худдорӣ накардааст, ғайбат мекунад. Гӯшт, агар инсон гӯшт ки хӯрд, ғолибан даҳонаш бӯи бад мекунад. Ва чӣ бошад ҳоли он одаме, ки гӯшти одамҳоро мехӯрад? Бинобар ин аз даҳони шахси ғайбатчӣ бӯи бад меояд, гуфтам. فالصائم يترك أشياء كانت مباحة في غير حالة الصيام. Одами рӯзадор тарк мекунад чизҳои мубоҳро في غير حالة الصيام. Агарчи рӯзадор набошад ҳам, гоҳо аз чизҳои мубоҳ худдорӣ мекунад. فمن باب أولى أن يترك الأشياء التي لا تحل له. Ба тариқи авло, ки бояд аз чизҳои ҳаром худдорӣ кунад. في جميع الأحوال, дар тамоми ҳолатҳо, хоҳ рӯза бошад, хоҳ рӯза набошад, аз корҳои ҳаром худдорӣ кунад. ليكون في عداد الصائمين حقا. Яъне дар моҳи Рамазон алалхусус аз чизҳои ҳалолам худдорӣ кунад ва аз чизҳои ҳаромам худдорӣ кунад, то ин ки аз ҷумлаи рӯзадорҳое бошад, ки ҳақиқӣ рӯза доштааст. Рӯза ин худдорӣ ҳаст. Дар шариат худдорӣ аз таому, аз шаробу аз ҷимоъ ҳаст, валекин худдорӣ аз мутлақи гуноҳ аст, ки дар моҳи Рамазон Аллоҳ таоло бо ҳикмати худ ҳатто аз хӯрдани таому шаробу аз нӯшокиҳои ҳалол ҳам мардуми мусалмонро манъ кард. Ин буд шиканандаҳои рӯза, баён кардем, то ин ки шумо аз ин чизҳо эҳтиёт бошед ва рӯзаи шумо саҳеҳ бошад. Аз Аллоҳ таоло илми нофеъ ва амали солеҳ мепурсем. Аллоҳу аълам. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.